савол чунин аст ки як соли рамазонро пурра нагирифтабудам ва як соли як рӯзашро дониста мақсад шикастамда як рӯзаша чӣ гуна ҷурмиро дар ҳамаи дунё диҳемда мақсад устод. Як моҳ рӯза надоштед? Як моҳ рӯза надоштам, бале. Яъне моҳи рамазони яке аз солҳо пурра рӯза надоштед? Бале, бале. Қазогӣ дошта диҳед, 30 рӯз рӯза дошта диҳед бо нияти яъне қазоии рамазон. имкон доред ки якҷоя доред, имкон доред ки ҷудо ҷудо доред. Масалан, рӯзи душанбе медоред, сешанбе, чоршанбе, панҷшанбе медореду ҷумъа, шанбе, якшанбе истироҳат мекунед. Масалан, ҳамихел 30 рӯзро тамом кунед ва ба гуноҳатон тавба кунед. ва рӯза хӯрдани моҳи рамазон гуноҳи кабира аст, яъне гуноҳи азим аст. Бетавба бахшида намешавад. фаҳмон? бале устод, пушаймон хеле зиёд пушаймон ҳастем. бале, манам ҳозир дар моҳи рамазон ҳар рӯз албатта ҳадис шарҳ медиҳем. ман имрӯз оят тафсир кардем. Инам илм аст. фардо ҳадисҳоро, мазҳабҳои фуқаҳоро оиди намози таровеҳ ва намози шаб зикр мекунем. илми ҳадису илми фиқҳ аст. баъд аз он илми ақида мебиёд. рамазон ба ақида чӣ дахл дорад баён мекунем. баъд рамазон ба илми тиб чӣ дахл дорад баён. ҳамаш илм аст бародарон. имрӯз тафсир аст, пагоҳ ҳадису фиқҳ аст, фардои дигар ақида аст, фардои дигар чӣ аст, илми тиб ва илми шариат аст. дар як шабонарӯз ду бор пахши мустақим мешавад. бори дигар эълон мекунем. соати 3 ба вақти душанбе рӯзона, яъне 15:00, як бор дига соати 03:00, яъне ба вақти душанбе, ин вақти саҳарива. яъне ҳамотон ба Тоҷикистон алоқамандӣ доред, падару модаратон дар онҷо аст, бинобар ба вақти душанбе эълон мекунем. хоб, яъне ки дар як шабонарӯз ду маротиба 2 соатӣ ё 3 соатӣ пахши мустақим мешавад. аз ин истифода кунед. баъди рамазон иншоалло бо давом метим дарсҳомоя. рӯзои сешанбе барои толибилмо дарс мешавад, рӯзи шанбе мешавад. бо зиёд мекунем ба қадри имкон. иншоалло дар ҳамин ҷо дарс метиҳем. шогирдо ҳоли ба ин дараҷа нарасидиянд, лекин агар ягон домулои илмдор бошанду аҳли илм бошанд, марҳамат, охир шарт не ки омада дар ҳамин барем. интернет як фазои калон аст. метавонед аз устод Адҳам истифода баред, аз дарсҳошон, дарсҳои таърих, дарсҳои сира, аз он дарсҳо истифода баредон бародаро. яъне ҳозир метавонад як одам дар сари интернет нишаста дар хонааш истода илм гирад. пештар барои талаби илм сафар кардан накор. фақат иродаи мустаҳкам зарур аст. одам барои худаш вақте барнома мекашад, соати дарси 12 соат ҷудо мекунад. масалан, аз соати 4 саҳар то 6 саҳар ҳифзи Қуръон, аз соати масалан 6 то 7 намозу вақти ифтору масалан ё масалан машқи ҷисмонӣ, аз соати 7 то 8 дарси ҳадис, аз 8 то 9 фиқҳ. ҳамихем барои худаш ҷудо мекунад, дарс мехонад. иншоалло натиҷа метиҳад. яъне метавонад дар хонааш нишаста илм гирад. вақте ки баъзе бузургон пурсида шуданд, монанди ибни Асокир, беҳтарин неъмат дар дунё чӣ аст? гуфтанд ки байтун холин ва иснадун алин. беҳтарин чиз як хонаи холӣ, 4 тарафа девор бошаду хонаи холӣ бошад ки он кас ташвиш натиҳад барои хондани дарс. баланд баланд дарсҳоро хонда ҳифз кунеду такрор кунеду нависеду хонеду гӯш кунеду машқ кунед. иннамал илму биттааллум. илм бо таълим гирифтан мешавад. як ҳадиса 10 бор 20 бор мехонед, маъноша мехонед, менависед, гӯш мекунед, ҳадис тайёр мешавад дар назартон. як ҳадиси дигар мегиред, ҳамихел илм ҷамъ мекунед. бале бародар, иншоалло дарс метим. мана ин ҳамин дарс аст. агар касе ҳозир агар 3 соат, ҳозир мана чанд соат шуд? 3 соату 34 дақиқа шудааст. 3 соат хай чанд дақиқаш микрофон кор накард. 3 соат гӯем. 3 соат саҳарӣ дарс гирад, 3 соат бегоҳӣ дарс гирад, 6 соат.
همون در دانشگاه و در مکتبم آدم 5 ساعت 6 ساعت در کرسی میشینه. همینه، اگر گوش کنید و نویسید و خوانید خیلی علم میگیرید. با انشالله ما بیان کرده هستیم چگونه علم آموزیم رقم 1، چگونه علم آموزیم رقم 2. و درس ها را گوش کند و برای خودش برنامه علمی تشکیل دهد و ترتیب علم ها را خواند، خیلی علم جمع میکند.